Усто Афзал Давлатов ба сохтани гаҳвора машғул аст. Дар ин дастгоҳ қисматҳои гаҳвораро омода месозад ва дар онҳо гулҳои гуногунро тасвир мекунад. Бобои Афзал ба синни 71 расидааст, вале ҳанӯз ҳам аз чӯбтарошӣ дил намеканад. Ӯ мегӯяд ҳамин ки таваллуд шуд, худро дар дунёи ҳунар дарёфт. Яъне Афзал Давлатов дар оилае ба дунё омад ки ҳама соҳиб ҳунар буданд. Падараш оҳангар буду, модараш кулолгар. Агарчи бо ҳунари волидайнаш ҳам ошнос, аммо ба пешаи бобояш чӯбтарошӣ бештар дил бастааст. Аз кӯдакӣ ба чӯбтарошиву кандакорӣ шавқу ҳавас дошт ва инак ҳамчун устои моҳир ном баровардааст рӯзгорашро пеш мебарад. Фаъолияти ӯ махсусан пас аз эълон шудани соли 2018 ҳамчун соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ранги дигар гирифт. мо аз роҳбари давлат бисёр хурсанд. барои чӣ бигӯ ки ҳамин налоге ки дар хона мисол ина 600 сум патент доштем месупоридем, аз ҳамин озод кард мора. мана ҳозир дига бепарво кор кардестем дар хона. Бобои Афзал соҳиби 7 писар аст. Ба онҳоро низ соҳибҳунар кардаасту дар зиндагӣ комёб. Дар ин устохона 3 фарзандаш бо ӯ кор мекунанд. Ба ғайр аз гаҳвора онҳо дигар лавозимоти рӯзгор, аз ҷумла сандуқ низ омода месозанд. ман аз аёни хурдӣ ҳамин касби кандакориро наз мебинам. оҳангарӣ, кандакорӣ, хобзаргарӣ, ҳамин корҳоро ман бисёр наз мебинам. ҳатто кулолгарӣ ки модарам кулол буд, падарам оҳангар. мо ҳамин касбҳоро дар аёни хурдӣ месохтем, мекардем ҳамин корҳоро. аз ҳамун аёни кӯдакӣ дар дили ман ҳамин корҳо то ҳозира ҳаст. шавқи калон дорам. имрӯзҳо бобои Афзал ба набераҳояш низ бо хушҳолӣ нозукиҳои ҳунарашро меомӯзонад. ҳамин ки корро шурӯъ кард, набераҳояш ҳам ба наздаш меоянд ва ба ӯ кӯмак мерасонанд, аммо фақат қисматҳои нисбатан сабуктари корро анҷом медиҳанд. набераҳои хурдтараш бошанд, аз ҳоли ҳозир рафти корашро мушоҳида мекунанд. сохтани сандуқу гаҳвораи калону аз ҳамин хурдӣ, аз ҳамин майда сар мешавад ба калонуш. ҳозир майдаша ёд додестам, мана майдаро ёд гирифтан, синфи 10 шудан, аллакай ва усто мешаванд ба корҳои калон ки барои уҷа арра ҳаст, леса ҳаст, дастошона назанам гуфтам. ба ҳамин хотир ҳозир иноро фақат тайёр кардан метиём. ино мана хе кандакорӣ мекунанд, ҷанбаст мекунанд, ба бозор мебарем. ман аз хурдӣ ба шавқи зиёд доштам ба кандакорӣ ва ҳамон кандакориро ёд гирифтам. сандуқсозида бисёр ҳавас дорам. мехоҳам ки сандуқсозиро бисёр ёд гирам. дар вақтҳои холигӣ омада дар ҳамин устохонаи бобоям қати бобоям кор мекунем. ман мехоҳам ки дар оянда мисли бобоям устои номдор шавам. як гӯшаи ҳавлии усто Афзал ҳамеша намоишгоҳро мемонад. дар ин ҷо маҳсулоти сохтаи ӯ то ба бозор баровардан нигоҳ дошта мешаванд, аммо кам нестанд ҳолатҳое ки маҳсулоташ то растаи фурӯш намерасанд. ӯро аксарият мешиносанд ва ашёи мақбули дили худро омада аз хонаи усто мехаранд. бобои Афзал дар 3 соли оянда ки солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон шудааст, мехоҳад дигар ҳунарҳои аҷдодиашро ба фарзандонаш омӯзонад, махсусан кулолгариро ки пешаи модараш буд. ӯ нақша дорад ки дар як гӯшаи ҳавлияш коргоҳи хурди кулолгариро низ бунёд намояд, то ҳунарҳои меросиаш аз байн нараванд.